Алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум, хуш омадед ба ширкати бурдарасонии Пейк. Акаҷон, нами ширкати шуморо тавсия доданд, мега ки 300 шаҳри Россия бор мебаранд, ака. Ана ака, мебарӣ дар Солнечногорский район меспори, акаҷон. На танҳо 300 шаҳри Россия, балки Турсия ва Доғистон, Махачкала ҳам бор бурда расонда метавонед. Ваҳ, Махачкала ва Турсиям намебаред? Я минут бес, я минут бес. Ҷо. Оли, бе, ака. Не, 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 худам. Ака, Махачкала ки рафтан, инами термекса ҳафтмулада бути, ака, фаҳмидӣ? Муҷҷатҳои шумо туғрӣ кунем ва роӣ кунем маҳсулода. Тамом, ака. Бародар, на танҳо аз Тоҷикистон, балки аз 300 шаҳри Россия ҳам Тоҷикистон бор меорем. Бародарои азиз, ай Тоҷикистон 300 шаҳри Россия ана ҳамин ширкати Пейк борои шуморо мебарам, мерасона. Махачкала, Турсия, иҷоами бор мебара. Кадоме ки дар Москва ина Тоҷикистон бор рои кардание ку, меёра боротона. Ин ҳамиҷа сайтша мемонам, номероша мемонам, ҳам бинависен, ҳам занг бизанед. Ё, ака, буба.